ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо навчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp экранда рӯй кунен. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошини қабул кардем, чӣ маркаҳо ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. хоб дӯстони аз ҳастаи Opel Vectra B, яъне ки Opel дути сотка объёмни. ҳастаи мошинои Chevrolet грузсолои нав. ҳастаи мини трактор бо нархи арзон, срочна комплект. Toyota Camry 10 бо нархи арзон. Hyundai Porter ҳастаи. ҳастаи Opel Caravan, гурзавои Gazelle, ВАЗ 2107 бо нархи арзон, срочна. Opel Sedan бо нархи арзон, Daewoo Nexi бо нархи арзон, Mercedes сечка объёмни ва сечкаи прасу бо нархи арзон. ҳаста Opel Vectra ва мошина аз территорияи Москва ҳаста. Опшин навори хуб астаи, метавонед ки то охираш тамошо кунед. ва дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 121 сомону 20 дирам. лайкора пеши наворро сакадан мақсад мезанем ва навор дар рафиқото пакисаж кунен. маҳрамат ба навори имрӯзаи мо рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочное дар Россия. Opel Vectra B, яъне ки Opel дути сотка объёмниш. соли бароишаш 2000 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини хӯлияи мотори 1.6 объёмни аз сотка аз худаш сона, яки заводской аз худаш ҳастае. коробкаш механикаи ҳолати мошини бадрон беҳтаринае. мошина мегӯяд полни худ мегӯяд тайёр кардаги ҳастем. 4 та баллон мегӯяд пачи қатъи запаскаш карди, 5 та баллон нав. ремень, антифриз, мотор нав кардагӣ. хоб салон тоза дӯстони азиз, печкаш ҳамаш кор мекунад, мегӯяд аккумуляторшам пачкаи мошин мегӯяд ягон штраф ягон чи надорад. баллон нав, ремень нав, мотор нав кардагӣ дӯстони азиз, аккумулятор нав ва дигар чизои лозимӣ. ду меличовкаи хеле ҳастаи сарапина, мақсад ба хайре фора мекунад, фора хел ҳай мекунед. мошин дӯстони азиз дар Россия қарор дорад, дар город Троицк. ҳамихел қарор дошт дар шаҳри Москва, яъне ки Россияда город Троицкда. ҳай бо маълумоти пурраша худтон мегиред. нархи мошин арзон мондагӣ ҳастанд. 280 000 рубл, яъне ки 280 000 рубл ҳастад, бо муомила дорад. хоб ин ҳами рақамҳои ҳисобшина, ин рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. мошин тӯ чӣ хеле гуфтам, штраф ягон чи мақсад ки надорад. хоб ин ҳами рақамҳо маҳрамат занг зад. 280 000 рубл ҳастад, муомилаи хуб дорад, срочна фурӯшӣ ҳастад, бо барои харидори аниқ муомила мешавад. ин мошин а як бародари тоҷик хумонай, яъне ки дигар мошин мегӯяд харид, ин мошина мегӯяд мефурӯшем, бо муомилаи хуб дорад, маҳрамат занг занед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон ки Chevrolet груз дӯстони азиз, яъне ки номи мошин Chevrolet груз. мошин мақсад ки южникорейския як дасткаштага беҳтарин ҳолатае. соли бароиши мошин 2010 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини хӯлияй ва газам мегӯяд нав задагӣ, яъне ки газ мегӯяд ҳоли пайваст кардагӣ нест, яъне ки ҳамаш пачка задагӣ, шлангоша пайваст кардагӣ нест. газаш дора ҳоли истода будагист ва часпондагӣ нест. ҳозираша бензини хӯлияй. мотор 1.8 литраи, коробка автоматаи, мошин баъдрон вагони беҳтарин ҳолат, мошин якум дастае. хоб дӯстони азиз, масла мегӯяд нав алиш кардагӣ, антифриз алиш кардагӣ, мотор мегӯяд зури бада мегӯяд моторш нав, коробка мегӯяд нав. хоб ҳуҷҷаташ дӯстони азиз ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ ҳастаи 4 та баллон пачкай ва дискакои заводской, кондитсионер, электропакет ва дигар намуд комфортро дорад. мошин ба тарифа меарзад ва нархам қимат нестае. нархи мошина мегӯяд 68 000 мегӯяд, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. нархи мошин 68 бо муомилаи хуб дорад. якумаш рақамҳои билайн дасти, ахираш 94 кор мекунад. дуюмашам рақамҳои билайн, ахираш 45, инашта WhatsApp дорам. дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтам, масла алиш кардагӣ ҳастае, мотор дӯстони азиз нав ҳастае. хоб мошинча хай кансе ҳама навои комфорт дорад. инчунин ҳуҷҷатам ҳастае ва мақсад ки утулам кардагӣ ҳастае. барои шахсоне ки мехарем муомилаи хуб дорад, метавонем ки тамос гирем. мегзарем ба саҳи мини трактор. дӯстони азиз, мини трактори фурӯшӣ ҳастае ки пачкаи ҳамин тақрибан мегӯяд 2-3 рӯз истода бурдагӣ ҳастае. трактор, яъне ки мини трактор мегӯяд пачкаи бо ини хеле чизои комплект бо тайёр кардагӣ ҳастае. худаш комплект чиз дорад, не ки бо ини хеле мисол пресеп месеп ёша қадиш мегӯяд падарка ҳастае. хоб мини трактор дӯстони азиз, соли бароишаш ҳамин 2024 ахираш ҳастае, яъне ки ҳамин 25 сол гӯя мешавад.
خب چیزیل پلوک فریزر پرitsep این همین چیزا همش قطع کامپلکس است با این مقصد که پرitsep یا چارچ گشای نیوش چون تار کرده است اینش میگه پدرکا است همینش با قریب که 4-5 روز میستاد نه که قطعیش کامپلکت است نرخ همش 30000 سومون است با معامله خود همگی میگه همین یک دو زمین میگه جفت لگه تمام مقصد که با سببی که مثال مشکلی یا چیزو با سوم در کارش نمیگه میفروشیم یعنی که سوزه نوای بخور رفته است ببینید خیلی گفتم چیزی پلوک فریزر پرitsep همه چیزش قطعیش کامپلکت بعضی چوشن یعنی که چون تار کرده هستن برای همین مثل پرitsep یوشم برای توجیه خود تار کرده نرخ همش کامپلکت 30000 سومونی است با معامله خوب میگه دوران قرار داره در شهر دوشنبه در شما صد رقمشو کنه رقمو واسه مرامت زنگ زنه میگذاریم با چهار ماشین فروشی نوبتی است دوستان تویوتا کیمری 10 روشنا فروشی سال 2006 سال است که سوژفارش بنزین خولیه موتورش 2.4 لیتره коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Вариантҳои алишира мегад яъне ки мебинем. дӯстон аз ин мошини соза мегад бекамбудӣ астаи ҳамин хел нависти асоибшон танировкаш 50% дорад. хоб утул мегад дӯстони азиз ҳастаи мотор коробка мегад хадавои 100% дӯстони азиз ҳай консер ва дигар чиҳои лозимӣ ва вариантҳои алишира мегад мебинем. дӯстони азиз нархи мошин 87000 сомон аст боз муомила дорад. нархи мошин 87 бо муомилаи хуб дорад. акна медонам мақсад кемери дубай аст ё ки мисол америка ё ки мисол японка бохтон ани қадам мегирем. хоб мақсад ки пӯшидагӣ мегӯяд мақсад ки ин надорад. нархи мошин 87 дар шаҳри душанбе қарор дорад. савдо танҳо дар назди капоти мошин. ина рақамҳои ҳисобшон аст. марҳамат занг занед маълумоти пурраша гиред. касе ки мошини фурӯшии хона замин дорад барои реклама кардам дар рақамҳои болобдасти WhatsApp 20 тароифти мо реклама мекунем. лайк казанед навро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Mercedes-Benz C-Class H биёмни. соли 2006-1998 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 8 литраи коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад ҳамаи ҳуҷҷата мегад кардагӣ мегад соҳибшон. инам хали светои сафед дискакои списни ва ака дигар ростика камбудиша нагуфтан яки солша 98 гуфтан соҳибшон. нарша арзон мондия намедонам ба кадом хотир. нархи мошин ҳамагӣ 45000 сомонӣ 98 сол. инам хали сечкаи сафед. дӯстон аз ин рақамошон аст мегафон шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед маълумотои пурраша гирем. одамое ки мошин кофтесен чӣ маркаи мошин ё ягон нархоша ки намеёд мошини махӯрем дар комментарияи мо нависед ки кадом маркаи мошин ба шумо дар кор аст то чанд сомона аз куҷо бошад мо агар ёфтем ба шумо пешкаш мекунем. шумоам дастгиритонро фаромӯш накунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Vectra A светои сафед. соли 2006-1995 аст ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 6 литраи коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин мегад краска талаб аст камтар. хоб хай бухтон мебинед. хоб мотор мега суд аст, коробка мега суд аст, хадавой мега суд, балонша мега суд аст. дӯстони азиз хай дигар маълумотша бухтон мега мошинча мега на хадвай камтар жестянка краска талабай яъне ки хоҳем мекунем нахоҳем намекунем. нархи мошина мега 18000 мегӯем бо муомила мегад мекунем соҳибшон ва мошина ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. 18000 муомилаи хуб мегад дар назди капоти мошин дорад. марҳамат занг занед маълумоти пурраша гирем. мо дӯстони азиз дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram мошин, хона реклама мекунем. аз ҳама мақсад ки активи нағз ва тамошобини бисёр. касида ки мисол реклама дар кор бошад мошинаи хонаи замин дар рақамҳои болобда 20 раё кунем мо реклама мекунем. лайкҳо дӯстон аз тарафи шумо мошинои навнав аз тарафи мо монда. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Opel Astra F аст баъдон ки дар кузефи сидан светои олучагӣ светои вишнови. соли 2006-1993 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 6 литраи коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад соза мегад мегардад. хадавои мотор балон мегад 100% дӯстони азиз. хоб моторш мега ай Astra мега соҳибшон светои олучагӣ хай дискакои простой. нархи мошина мега 15000 мегӯем бо муомила мегад мекунем. мошина ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросонда. 15000 савдо муомила дорад. ина шахсоне ки дар комментария Opel истанд нархҳои арзон хоҳиш карда бо светои ҳам халим ина баҳри шумо рақамошон билайна фақат харидорро занг занед.
дӯстони азиз, касе ки дар навор мошини маъқуле ки наёфта бошад, дар комментария мо нависад, пешкаш мекунем. Касе ки мошини фурӯш дорад, дар рақамҳои WhatsApp мо рекламада мегузорем. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, Daewoo Nexi светои намхели серебристӣ. соли бори 1694 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холӣ нависиянд соҳибшон. Объём моториш дӯстони азиз простояги 6, коробка механикаи мушӣ мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстони азиз, нашуд документҳои мошин ягон чиз соҳибшон гуфтагӣ нестай. хай бу ҳамаша аниқадахтон мегӯем. Мошин дар навор хай дар сурат яъне ки тоза метавонад хай аз пеш рафта бу бинӣ хай ки нархш арзона полигон ягон кор дорад. нархи мошин 8500 сомон ҳастае. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон мошин. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшон шахсоне ки мехарин ягон маълумотои иловагӣ мехоҳед маромад занг занед. мошин тоқа суми холия дар насиби касе боша успед кирад мехарад маромад занг занед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи Opel Astra F дар кузови караван светои сафед универсал кузов. соли бори 1695 ҳастае ки сӯзишвориши газ бензинай мотори 6 литраи коробка механикаи мушӣ мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, моторш мегӯяд ҳамаш мегӯяд I0 мегӯяд кардагӣ яъне ки моторша мегӯяд I0 кардагӣ. хоб дискаи муфт мегӯяд карзина мегӯяд ҳамаш мегӯяд алиш кардум. хай камтар масаки жести камтар ҳамин кори краска дорад. ҳамин хел соҳибшон нависиянд. хоб дӯстони азиз, не ки нархи мошина мегӯяд нархи ахирша илтимос мегӯяд дига арзон накунед ва беҳуда мегӯяд нороҳат накунед. нархи мошин 17500 сомон нархи ахирша. аз пеш бо рафта қадихчон гап мезанед. галауни моторша мегӯяд I0 карда мегӯяд дискаи мув карзина ҳамаша мегӯяд алиш кардагӣ. дискови проси ва светои сафед мошини ям як краскаш мешавад тамом мақсад хай кори як краска дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ин рақамҳошон ҳастад TCL 27. шахсоне ки мехаред маромад занг занед. дастгиритонро фаромӯш накунед. наворро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, грузовой газел ҳастае ки срочно фурӯшӣ. грузовой газел. соли бори 1696 объём моторша мегӯяд 4D дӯстони азиз, простоя мегӯяд 400D простой. хоб механика немхели састияни мошин мегӯяд соза бухай рафта аз пеш бинед. нархи мошин 16500 сомон бо муомила дорад. қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони ҷомӣ. дӯстони азиз, соҳибшон маълумотро нависагӣ ҳастад дига шахтон мепурсед ака намедонам мошин дар чӣ ҳолате аз пеш рафта бинед ёки ба тариқи телефон хатон пурсед. 16500 дар ноҳияи Абдураҳмони ҷомӣ 96 сол маромад занед. тоқа суми холия срочно фурӯшӣ маромад. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Hyundai Porter ҳастаи баъдрон ки Hyundai Porter чӣ хеле ки дар комментария хоҳиш кардем срочно фурӯшӣ. соли бори 26 2002 сол ҳастае ки балон шамолати хуб дар дӯстони азиз мошина мегӯяд худа шуда ҳастае. хоб инам хеле свето нархаш мегӯяд 45000 сомонӣ. Hyundai Porter 1 2002 сол нархаш 45000 сомонӣ. дӯстони азиз, рости гап мошина маълумотош хеле кам ҳаста. шахсоне ки мехаред метавонед ки аз рақамҳои поимода маълумот гиред. мошин қарор дорад дар шаҳраки Исфара. срочно фурӯшӣ маромад. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 бо нархи арзон срочно мошин нахаду светои сафед. ВАЗ 2107 чӣ хеле ки дар комментария бисёр хоҳиш кардем мошинои советски молодёжни. соли бори 26 2000 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензин газе мотор 06 яъне ки 16 коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд заводид мешавад мегӯяд мерава мегард фақат ки ҳуҷҷатош бучида. балон дӯстон аз ҳолати корӣ ҳастае миёна ҳастае светои сафед мошин нахаду нархаш 6000 сомон ҳастае бо муомила дорад. нархи мошин ҳамагӣ 6000 сомони мошин мегӯяд нахаду ва қарор дорад дар шаҳри Панҷакент ҳаст. рақамошон ҳастад TCL шахсоне ки мехаред маромад занг занед. касе мошин хона дорад рӯйгар дар рақамҳои WhatsApp реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.